салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. дӯстони азиз, хеле шида буд ки влоги хонагӣ накарда будам аз сабаби ки беморем, касалкӣ будем. Дигар влоги хонагӣ накардам. Имрӯз хостам камакак влоги хонагӣ кунам. Ҳамин кухнима кам таруборка кунам, як камакаки дигар пас кунам. Духтаракам касалан, грипп шидян, чӣ шидян, тамоман иштиҳо надоран, рости гапи чӣ намехӯран. гуфтам чӣ авқотон кунам. Аммо нонои арабӣ рангидонеро ҳам хеле заказ кардан, ака насиб боша баъди ҳамин кухниро уборка кардан. Ба духтаракома ҳам хеле мекунам. шумо созен нағзен дига подписчикои азиз. умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. худованд ҳама вақт саломату сарбаланд бошен. дӯстони азизам, раҳмат барои суханои беҳтарин, барои лайкотон. дӯстони азизам, умедворам ки иншалло ҳаматон хубу саломат зиндагитонро ба пеш мебарем. анам хел дӯстони азиз, имрӯза влога ба инами уборкаи кухни сар кардем. ба наздикӣ дӯстони азиз, ба наздикӣ мегӯм тӯба кардам дига гуфти гапҳои чӣ гапом ҳар сар рафтеса. ака чӣ дорум? курс мехонам, курсам сар шида дига рости гап ба кори хонарам намерасам. Ман намедонам я майма мехел ё ки ҳама мехеланд, рӯзо калта шидагия ё ки намедонам. курс мерай, ай курс меоӣ, то мепазӣ, то ис мекунӣ, то ус мекунӣ, барои успед кунӣ барои омадани кӯдако, духтарако. вай рӯз бегаҳ мешава, дига ба ҳеҷ чӣ намерасӣ. ба худо барои ҳамон дига влогои хонагирам кам кардистам. насиб боша иншалло ки худо хоҳад бинем курсомон агар вақт биёвам бо влогои ҷолибу влогои фасонаи пеш насиб боша. худо хоҳад ба ҳари шумо пешкаш мекунем. ҷа боша дӯстони азиз, аммо ҷои ва як қошиқи корча порчара бировардам, ҳамаро шуштам, тоза кардам. қоқ мекунам, бо ҷо ба ҷо мемонамшон. худо хоҳад иҷа хамири нон тайёр кардистам. барое ки нонам надоштам, камакак нон тайёр кардистам. иҷа боша нони арабӣ тайёр мекунем. намехел намак медозем, камакак об медозем. камакак чени як 6 зволача гирифтам. гуфтам вале мехӯран ки нахӯрдан, рости гап. иш як тара гирифт, иқаак хӯрд, уш як тара гирифт, иқаак хӯрд. ҳам хел мондан, худам хел иштиҳо надорам, барое ки грипп шидем ҳамамон. ҳамин одами касал чӣ хеле намевагӣ мехӯранд, на ягон чӣ намехӯранд. ҳаморо ҳавас кардан ки кардам шунам, бурам нахӯрдан. намак медозем, камакак равған медозем. тамом, ягон чӣ дига намерава. хас волакора майдак мегирем. شش سواله شدیم اینجا 6 سواله
зволомна рост мекунем, я 5 минутам фуратун дам метениш, на фуратун барои тана кардан осонтар меша, 5 минута дам гира осон мешавад. Хай ман мондам дам гирифтаи дам гирифтани зволома ҳама чизма тайёр кардам. гӯшти мирғ бирён кардам, картошкаи фри кардам, баъд помидору бодиринги хеле майда кардам, тайёр кардам то зволам дам хӯрданам. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين، يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين. ساكن في روحي وقلبي، وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. ана дӯстони азиз, нунои арабимурам тайёр шид. Бинед чӣ хел бамаза омадай. Меқа бамаза омада ки неки афсӯс ки хӯрда натонистем. Яктаирам ақаллан натонистем хӯрда. Камака ки хӯрдем. Хел неки аҷоиб буд, бамаза омада. Шуморам тайёр кунед дӯстони азиз. Видеои мора падилица кунед ба ёру дӯстотон то ки просмотромон зиёд шавад. Да ҳақ монда огӯ бошем ки тезтарак саҳат шавем, ҳама каса ба влогои ҷолибу беҳтарина пешниҳоди шумо кунем. намехел буд имрӯза нонои арабии мо. хай дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо. Худо нигаҳбонатон. лайк, комментариеро фаромӯш накунед. Худо